таваллуди тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии радиои Озодӣ тақдими шумо мекунем. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Дар барномаи имрӯз 15 феврал ин мавзӯъҳоро дорем. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон изҳор медорад, ки Шарофиддин Гадоев ба Тоҷикистон баргаштааст. Гадоеви 33 сола дар ҷустуҷӯ қарор дошт. Вайберу WhatsApp қимат мешавад. Кумитаи андози Тоҷикистон гуфт, дар ин бора ба ҳукумат пешниҳод ирсол шудааст. Чормағз сари кӣ мешиканад? Ширкатҳо ё муштариён? Ба ҳисоб гирифта мешавад ки гаронӣ нисбати шаҳрвандон зиёд нашавад. Харҷ агар аз кисаи деҳқон бувад ва ё чаро маъракаҳои серхароҷоти фарҳангӣ дар Тоҷикистон танзим намешаванд? Териди харбуза ва дигар ин соҳавӣ ҳастанд ва хоҷагиҳои деҳқонӣ ва дигар субъектҳои хоҷагидорӣ ки мехоҳанд маҳсули дастранҷи худро намоиш диҳанд мебаронанд. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон эълон кард, ки Шарофиддин Гадоев яке аз муайсиёни гурӯҳи 24 ба Душанбе баргаштааст. Ин ниҳод бо нашри изҳороте дар вебсайти худ рӯзи 15 феврал гуфт, Шарофиддин Гадоев имрӯз ихтиёран ба шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар Душанбе ҳозир шуда, изҳор намудааст, ки аз кирдорҳояш пушаймон аст. Шарофиддин Гадоев, ки пайваста дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард, ба қочоқи мошин ва сохтакорӣ муттаҳам мешавад ва дар ҷустуҷӯ қарор дошт. Шароити бозгашти Шарофиддин Гадоев маълум нест. Гадоеви 33 сола тақрибан 7 соли пеш тарки Тоҷикистон карда яке аз наздикон ва ҳамфикрони Умарали Қувватов асосгузори гурӯҳи 24 аст. Гадоев мегуфт, дар Испания паноҳандагии сиёсӣ гирифтааст. дар идомаи мавзӯи марбут ба мухолифин, дирӯз радиои Озодӣ бо Сайфулло Сафаров, ки ҳафтаи пеш аз мақоми муовини маркази тадқиқоти стратегӣ ба нафақа фиристода шуд, суҳбат анҷом дод. моҳи сентябри соли гузашта ин мақомдори тоҷик дар нишасти созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар Варшава ҳайати ҳукуматиро намояндагӣ кард. дар нишасти мазкур ӯ дар бораи авфи эҳтимолии мухолифини сиёсии Тоҷикистон ҳарф зада, афроди пушаймоншударо барои бозгашт ба ватан ҳидоят намуд. баъдан ин хабар тасдиқ нашуд. Зарангези Наврӯзшоҳ аз Сайфулло Сафаров дар ҳамин бора пурсид. сабаби барканории шумо албатта нафақа гуфта мешавад, аммо боз бархе сару садоҳое ҳам ҳаст, ки ҳузури шумо дар Варшава ва бархе аз изҳоротҳоятон замони ба нафақа баромаданатонро тезонидааст. ба фикрам ин асос надорад. агар ин корҳо мешуд барвақттар мешуд. мо 3 нафар як бора рафтем ба нафақа, ҳам директори марказ ва ҳам муовини иқтисодӣ. як муовини дигар ҳамон ҷояш холӣ буд. яъне ҳамаи мо якҷоя рафтем ва 2 нафари дигар дар Варшава набуданд. аз ин сабаб ин дурӯғи маҳз аст. дар зимн дар робита ба ҳамин сафаратон бархеҳо аз шумо барои изҳоротҳои дугунаатон интиқод карданд, аз ҷумла дар робита ба ҳамун ваъдаи ҳавф, ки баъдан гуфта шуд ин як меҳрубонии тоҷикона буд. ба мисли як ҷомеа ҳар як инсон ҳам ба худаш як мухолиф дорад, албатта ва ин табиӣ аст. чизе ки нисбати он ки гӯё мо ваъда додем, гӯё мо ба муколима даъват кардем ва ғайра ба касо мегӯянд, ҳамаи онҳоро ман рӯзи дигар дар радиои Озодӣ шарҳ дода будам. ҷаласаи дигар ки ҳизби наҳзат худаш гузаронд, ман дар он ҷо иштирок кардам ва дар он ҷо барои онҳо ҳам паёми давлати Тоҷикистонро додам, ки онҳое ки раҳгуманд, онҳое ки пушаймонанд, метавонанд ба ватани худашон баргарданд. чаро фикр мекунед, ки музокира мисли солҳои пеш бо мухолифин имкон надорад? гуфтушунид бо қувваҳои муайяни сиёсӣ ки ҳизби ҳаракат ҳастанд, ягон чиз ҳастанд, бо онҳо сурат гирифтанаш мумкин аст. лекин аз он мавқее ки гурӯҳи 24 дорад, масалан аз он мавқее ки баъзе аз экстремистони бисёр ба мисли садои мардум телевизионаш дорад, ризоӣ, ин хелиҳо қатъи суҳбат кардан на бемаънӣ аст. чунки на саводи сиёсӣ доранд, на фаҳмиши сиёсӣ доранд ва на дилашон ба ватанашон месӯзад. онҳо ман бо онҳо суҳбат кардам. ким чӣ хел мегӯяд, ки гӯё вай шуда бошанд, мегӯянд ку робот шуда бошанд. гапро умуман намефаҳманд. шакли комили суҳбати Сайфулло Сафаровро метавонед дар Озодӣ видео тамошо кунед. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. раиси Кумитаи андоз тасдиқ кард, ки идораи зери раҳбарии ӯ ба ҳукумат дар бораи аз 10 то 15% боло бурдани нархи бастаҳои интернет пешниҳод ироа намудааст. Нусратулло Давлатзода гуфт, то 2 моҳи наздик масъалаи гарон шудани суҳбатҳо
طریق پیامرسان‌های وایبر و واتساپ و ایمو نهایی می‌شود. در این باره رئیس کمیته انداز تاجیکستان روز 14 فوریه در نشست مطبوعاتی اطلاع داد. соли 2015 3 миллиарду 600 3 миллиарду 600 миллион дақиқаро ташкил мекард. соли 2018 мутаассифона омад 660 миллион шуд. 660 миллион. ин проблемаи ҷиддӣ аст. барои ин мавриди омӯзиш қарор дорад. мана як маротиба пешниҳодҳо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рафтанд. бори дигар мана супориш шид ки масъала иловагӣ бомб зан масъала омӯхта идея баромада шуда рӯзҳои наздик ба ҳукумати ҷумҳурии пешниҳод мешавад. талгарони тоҷик мегӯянд ширкатҳои мобилӣ маблағи андозро ҳаргиз аз ҳисоби фоидаи худ пардохт намекунанд. онҳо ин маблағро ба қимати истифода аз интернет зам менамоянд ва дар ниҳоят ин бор ба дӯши муштарии оддӣ гузошта мешавад. муҳоҷирон ки маъмулан сарвари хонадон мебошанд аз тариқи мессенҷерҳо аз ҳоли наздиконашон огаҳ мегарданд. корбарони гиромии озодӣ видео онҳое ки мехоҳанд дар таҳияи барномаи хабарӣ мусоидат кунанд рақами мо дар вайберу ватсап дар хидмати шумост. танҳо ҳаминро хотиррасон мекунам ки рақами мазкур барои суҳбати телефонӣ нест балки хабар ва аксу наворҳои шуморо қабул мекунад. агар шумо ин гуна мавод доред бо рақами плюс 420 724 05 66 81 бифиристед. мо барои гирифтани ҷузъиёт бо шумо ҳатман тамос мегирем. ман барномаро идома медиҳам. мақомоти тоҷик мегӯянд танҳо ба иду ҷашнҳое аз ҳисоби маблағҳои захиравии буҷаи давлат пул ҷудо мекунанд ки агар сиёсӣ бошад. ин мавзӯъ имрӯз дар нишасти матбуотии Вазорати молия баррасӣ шуд. дар Тоҷикистон ҳамасола чанд маротиба вобаста ба санаҳои гуногун ҷашнҳои пурдабдаба ташкил мешавад. хароҷоти баргузории ин тантанаҳоро мақомоти Тоҷикистон нашр намекунанд, вале мунтақидон харҷи чунин идҳоро миллионҳо доллар мегӯянд. зиёфат аз ҳисоби кист? шодмонияти гузориш медиҳад. вазорати молияи Тоҷикистон мегӯяд харҷи таҷлили иду ҷашнҳо на ҳамеша аз буҷаи кишвар маблағ гузорӣ мешавад. баргузории бо шукӯҳи чорабиниҳои фарҳангӣ нигарониҳоеро дар ҷомеа ба миён оварда буд ва мегуфтанд масрафи беҳудаи пули буҷа аст. ба гуфтаи масъулони Вазорати молия харҷи ҷашнҳои давлатӣ ҷузъе аз хароҷоти Вазорати фарҳанг аст. мувофиқи нақша чорабиниҳои давлатӣ ки аз рӯи чорабиниҳое ки бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар карда шудааст, онҳо харҷнома тартиб медиҳад ва дар вақти таҳияи бюҷет мо ба нақшаи хароҷоти Вазорати фарҳанг дохил мекунем. ин дар ҳамон қисмати чорабиниҳои мутамаркази Вазорати фарҳанг нишон дода мешавад. ҳамасола ба ғайр аз ҷашнҳои истиқлолияту наврӯз боз идҳои соҳавӣ мисли иди харбузаву иди асал ҳастанд ки дар саросари кишвар таҷлил мешаванд. масъулон мегӯянд харҷи ҳамаи иду ҷашнҳо дар шаҳру ноҳияҳо ва ҷашнҳои соҳавӣ дар пойтахт аз ҳисоби деҳқонону соҳибкорон аст. хуб маблағҳои махсус аст барои амалӣ намудани чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ. баъзе аз онҳо пардохт мешаванд, лекин чизе ки шумо гуфтед иди харбуза ва дигар ин соҳавӣ ҳастанд ва хуб хоҷагиҳои деҳқонӣ ва дигар субъектҳои хоҷагидорӣ ки мехоҳанд маҳсули хуб дастранҷи худро намоиш диҳанд мебаронанд барои намоиш додан. ҳамасола хароҷоти ҳангуфте барои таҷлили идҳои мавсимӣ ва соҳавӣ миллионҳо сомонӣ сарф мешавад. мунаққидон ин хароҷотро барои кишваре мисли Тоҷикистон ки ҳудуди 3% аҳолияш зери хати фақр ба сар мебаранд кори беҳуда медонанд. вале беҳтар аст фикр мекунам ки ҳамон шаҳру навоҳие ки ҳадди ақал буҷаи худро яъне таъмин карда наметавонанд, пардохт карда наметавонанд ва маълимону табибон моҳҳои дароз яъне маоши ҳаққи хизмати худро гирифта наметавонанд, хуб мешавад ки масалан ҳамон ҷалб кунанд ҳамон соҳибкорона, на ин ки барои якрӯза ё ки чандсоатайна вақтхушӣ кардан ҳамон маблағи кормандони соҳаро диҳанд. чунки ҳамаи онҳо масалан фарзанд доранд, дар хона мисол нафарое доранд ки бояд ки рӯзгори худро таъмин кунанд. ҳанӯз 10 сол пеш ҳукумати Тоҷикистон барои беҳтар кардани вазъи зиндагии мардум қонуни танзимро қабул кард. аммо танзим нашудани сарфу харҷи чорабиниҳои фарҳангӣ ин назарҳоро ба миён оварда буд ки зарурати қонуне барои танзими маблағи буҷа ҳам пеш омадааст. чорабиниҳо аз сӯи бюҷети давлат маблағгузорӣ намешаванд
ва санади махсус барои танзими ин дар бюджети давлатӣ хел санадам вуҷуд надорад. ҳамасола дар ҷашнҳои давлативу соҳавӣ чӣ қадар маблағ сарф мешавад дақиқ нест. дар буҷаи соли 2016 барои чорабиниҳои фарҳангиву оммавӣ ва солимгардонӣ бештар аз 825 миллион сомонӣ пешбинӣ шуда буд. ин хароҷот дар тарҳи буҷаи солҳои баъдӣ мушаххас нест. бархе иқтисодонҳо мегӯянд зарурати камтар кардани харҷи ҷашнҳо ё танзими чорабиниҳо пеш омадааст. шодмон ятим, сарвинози рӯҳуллоҳ, озодӣ, душанбе. бинандагони азиз, таваҷҷӯҳ кунед ба як эълон. Радиои Озодӣ рӯзи 12 феврал бахши аввали силсила гузориши таърихиро зери унвони реги ому 300 соли нахусти ислом дар мовароҳунар дар Озодӣ видео ва вебсайти Радиои Озодӣ нашр кард. пешниҳод мекунем ки ин филмро тамошо кунед ва назару саволҳои худро ироа доред. шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. қарзи ширкати барқи тоҷик марзи 20 миллиард сомониро убур кард. қарздории ин ширкат мисли устухоне дар гулӯи низоми энержии Тоҷикистон унвон мешавад. ба иқрори масъулони ширкат, ҳамин қарздорӣ боис гашт ки тирамоҳи соли гузашта нархи барқ дар Тоҷикистонро боло баранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. ширкати барқи тоҷик ҳоло бештар аз 23 миллиард сомонӣ ё ҳудуди 2.5 миллиард доллар қарздор аст. аз ҳама зиёд қарзи ин корхона 18.5 миллиард сомонӣ аз сармоягузорони хориҷӣ аст. ба ғарз аз ин мо аз ба миқдори 1 миллиарду 15.4 миллион сомонӣ аз нерӯгоҳи барқи обии Санктуда 1 ва 1 миллиарду 362.5 миллион сомонӣ аз нерӯгоҳи барқи Санктуда 1 қарздор ҳастем. ҳамасола қарздории ин ширкат боиси нигаронии ҳукумат ва ҳам коршиносони соҳа мегардад. то ин замон аз қарз нараҳидани ширкатро дар мудирияти нодурусти корхона медонистанд. масъулони барқи тоҷик сабаби зиёд шудани қарзро татбиқи лоиҳаҳои давлатӣ ва саривақт напардохтани пули барқ аз ҷониби корхонаҳову аҳолӣ медонанд. ҳоло аз истифодаи қувваи барқ ҳам корхонаҳо ва ҳам аҳолӣ 2 миллиарду 300 миллион сомонӣ қарз доранд. бо қарори ҳукумат ширкати барқи тоҷик таҷдиди сохтор шуда аз як корхона ба чанд ширкатҳои мустақил табдил меёбад. суоле ба миён меояд ки ин қарзҳои ҳангуфт бар дӯши кадом ниҳод хоҳад афтод. таҳти идоракунии ширкати барқи тоҷик ҷамъиятҳои нави саҳомӣ таъсис дода мешаванд, лекин қарзҳои дебиторӣ, кредиторӣ ки то имрӯза ба амал омаданд, ҳамаи он ба дӯши ширкати барқи тоҷик мемонад. ширкати барқи тоҷик аз корхонаҳои калони давлатии муаммодор дар Тоҷикистон мебошад. созмонҳои байналмилалӣ ба мисли Бонки ҷаҳонӣ ва Бонки Осиёии рушд борҳо ба Тоҷикистон машварат дода буданд ки дар ширкати барқи тоҷик таҷдиди сохторӣ сурат гирад. барқи тоҷик солҳост барои фаъолияти ношаффоф ва қарзҳои зиёдаш танқид мешавад. шодмон ятим, мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. ва додгоҳи шаҳри Душанбе як ҷавони тоҷикро ба 30 соли зиндон маҳкум кард. додгоҳ рӯзи 12 феврал бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт ки Баҳриддин Шарофиддинов, сокини зодаи Фархор, мехост бо ҳидояту раҳнамоии аъзои гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ қароргоҳи пойгоҳи 201-уми Русия дар маҳаллаи Гепраземи шаҳри Душанберо тарк кунад. маҳалли дигари ҳадафи ӯ назди театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ будааст. Баҳриддин Шарофиддинов соли 2017 аз зиндони Русия озод шуда ва ба Тоҷикистон баргаштааст. то поёни барномаи имрӯз чанд сонияи дигар мондааст. бароятон хотиррасон мекунам ки навору гузоришҳои рӯз ва ҷолибро метавонед дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube тамошо кунед. фардо барномаи бомдодӣ ёдатон наравад ва то барномаи дигар худо нигаҳдор.